салом бинандагони гиромӣ, пешниҳоди шумост барномаи иттилоотии хабар аз телевизиони Баҳористон. Имрӯз дар барнома таҷлили рӯзи матбуот дар кишвар, пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ ва андешидани чораҳо дар ин самт, соҳибкасб гардонидани хонандагон аз овони мактабӣ. шарҳи хабарҳо. 11 март дар кишвар рӯзи матбуоти тоҷик қайд карда мешавад. Бахшида ба ин сана дар Китобхонаи миллии Тоҷикистон ҷамъомад доир гардид. Дар ҳамоиш иштирокдорон дар хусуси нақши матбуоти тоҷик дар замони соҳибистиқлолии кишвар ҳарф заданд. Дар ин баробар ба як қатор кормандони соҳаи матбуот мукофотҳои соҳавӣ дода шуд. Гузориши хабарнигорони мо дар ин хусус. дар Китобхонаи миллии Тоҷикистон бахшида ба 109-солагии матбуоти тоҷик ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид. Дар ҳамоиши мазкур аҳли қаламро намояндагон аз дастгоҳи иҷроии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, вазоратҳои фарҳанг, маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон, масъулони Иттифоқи журналистони Тоҷикистон табрику таҳният гуфта қайд карданд, ки аз нашри аввалин рӯзномаи тоҷик Бухорои Шариф 109 сол сипарӣ шуд. Аз соли 1994 инҷониб дар даврони соҳибистиқлолии ҷумҳурӣ бо қарори парлумони мамлакат рӯзи матбуот аз 5 май ва 11 март гузаронида шуд. Ҳарчанд рӯзномаи Бухорои Шариф муддати тӯлонӣ мунташир нашуда бошад ҳам, лекин дар саҳифаҳои он мақолаю навиштаҳои адибону равшанфикрони тоҷик ба монанди Садриддин Айнӣ, Абулқосим Лоҳутӣ ба таб расида мардумро барои нек далолат менамуданд. Дар замони истиқлолияти давлатии ҷумҳурӣ бошад, нақши матбуот, радио ва телевизион баланд гардида, онҳо дар саҳифа ва барномаҳои хеш оид ба дастовардҳои истиқлолият, навгониҳои замони муосир ва раванди созандагию ободонии кишвар маводҳоро пешниҳоди дӯстдорони каломи бадем мегардонанд. Айни замон дар мамлакат 376 рӯзномаю маҷалла ба қайд гирифта шудааст, ки онҳо дар ғанӣ гардонидани маърифати шаҳрвандон ва пешрафти кишвар маводҳои хонданиро ба нашр расонида, ҳадафи асосии онҳо хизмати содиқона ва софдилона ба манфиати халқу ватан анҷом додан арзёбӣ мегардад, гуфта шуд дар ин тадбири сатҳи баланд. бо шарофати истиқлолият моро муяссар гардид, ки рӯзи ҷашни матбуотро дар рӯзи 11 март, рӯзи нашри нахустин шумораи Бухорои Шариф, нахуст рӯзномаи тоҷикӣ таҷлил кунем ва ин ҳама аз баракати истиқлолият аст. имрӯз дар фазои иттилоотии Тоҷикистон матбуоти гуногун тип, гуногун шакл амал мекунад ва тамоми қишрҳои ҷомеа ба матбуот ба воситаи ахбори омма дастрасӣ доранд. аз ҷумла кӯдакону наврасони мо дар баробари он ки барои онҳо телевизиони махсуси кӯдакону наврасон Баҳористон амал мекунад, ҳамчунин ба матбуоти даврӣ барои синни солашон мувофиқ аз ҷумла ба нашрияҳои Зангула, Умед, Анбоз, Чашма дастрасӣ доранд. Инчунин дар ин ҳамоиши мазкур иброз гардид, ки айни ҳол дар кишвар 26 рӯзномаю маҷаллаҳои бачагона нашр мегарданд, ки дар тарбияи насли наврас нақши муҳим ва созгор мегузоранд. Дар тадбир як зумра рӯзноманигорон бо нишони алочии фарҳанг ва матбуот, инчунин ифтихорномаи Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати маориф ва илми кишвар сарфароз гардонида шуданд. умуман рӯзномаи имрӯз ньюс чунон ки ёдовар шуд ҳар рӯз ба нашр мерасад. мо дар ин рӯзнома аз бигем тамоми ҳаёти мардум менависем ва ин рӯзнома барои пешвозгирии истиқлолияти 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр хуб фаъолият карда истодааст. мо ҳамарӯза ба ноҳияҳо сафар мекунем, ба вилоятҳо сафар мекунем, аз зиндагӣ ва рӯзгори мардуми Тоҷикистон менависем. ҳамзамон дар интиҳои ҷамъомад ба як зумра рӯзноманигорони собиқадор ва рӯзномаю маҷаллаҳои сол, инчунин рӯзноманигорони беҳтарин мукофоту ифтихорнома ва ҷоизаи Иттифоқи журналистони Тоҷикистон ба номи Абулқосим Лоҳутӣ дар вазъияти тантанавӣ супорида шуд. маҳз бо шарофати соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯзҳо теъдоди зиёди рӯзномаву ҳафтанома, телевизиону радио ва сомонаҳои интернетӣ фаъолияти пурсамар доранд ва сокинон саривақт бо рӯйдодҳои муҳими ҷомеа шинос мекарданд. дар ин баробар фаъолияти рӯзномаву маҷалла ва ҳафтаномаҳои кӯдакона низ дар кишвар назаррас мебошад. ҳамкорони мо дар хусуси фаъолияти чанде аз нашрияҳои кӯдакона бо шарҳи бештар. дар назди маркази кӯдакон ва наврасони шаҳри Душанбе аз соли 2016 инҷониб нашрияи Салом оянда фаъолият менамояд. нашрия моҳе як маротиба ба таб расида, дар он дастовардҳои марказ ва маҳфилчиёни он, чорабиниҳои фарҳангӣ, ҳикояву афсонаҳо ва шеъру чистонҳои эҷод намудаи наврасон, ки аъзои маҳфилҳои маркази зикр гардида мебошад, нашр мегардад. шиори нашрияи номбурда «Мо насли ояндасози ватанем» буда, он бо мақсади тарбия намудани кӯдакону наврасон ва ҷалби онҳо ба хондани рӯзномаю маҷаллаҳо ба чоп мерасад. бояд зикр намуд, ки нашрияи Салом оянда ба
ба наврасони навқалам имконият фароҳам меорад ки шеъру ҳикоя, суруду тарона, чистону тезгӯякҳои эҷод намудаи худро дар саҳифаҳои он пешниҳоди ҳамсолони худ созанд. рӯзномаи Салом оянда дар муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе хеле маъмул гашта ва имрӯз хонандагони хеле зиёд дорад. хушбахтона ин аз ҷониби кӯдакон хуб қабул гардидааст, дӯст медоранд. гарчанде Салом оянда дар як моҳ як маротиба барояд, кӯдакон бесаброна интизори чопи газетае намебошанд. Инчунин эҷодкорони Навраз дар саҳифаҳои нашрия доир ба омӯзиши забонҳо ва интихоби касбу ҳунар маводҳои худро ба таб мерасонанд. ҳамзамон доир ба ҳифзи табиат, зебогиҳои шаҳри Душанбе ва дигар мавзӯъҳои муҳим маводу мақолаҳоро дастраси хонандагон месозанд. Нашрияи мазкур дастгир ва ёрирасони насли Навраси замони истиқлолият мебошад. Бояд қайд намуд ки масъулини маркази кӯдакон ва наврасони шаҳри Душанбе кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки нашрияи зикргардидаро ҷавобгӯ ба табу завқи наврасон ба чоп расонида, беҳтарин мавзӯъҳои рӯзро манзури хонандагони Навраз гардонанд ки аз мутолиаи он насли Навраз баҳраманд гардад. 109 сол муқаддам, яъне 11 марти соли 1912 шумораи аввали нахуст рӯзномаи тоҷикии Бухорои Шариф аз нашр баромад ва минбаъд ин сана ҳамчун рӯзи матбуоти тоҷик ҳамасола дар қаламраи мамлакат ҷашн гирифта мешавад. Матбуот ва васоити ахбори омма дар замони муосир ҳамчун самти муҳими сиёсӣ ва маънавии ҷомеа дар таҳкими рисолати миллии давлатдорӣ нақши беандоза доранд. имрӯз ин нерӯи азим ва бузурги иттилоотӣ ҷиҳати ба қишрҳои гуногуни ҷомеа расонидани маълумоти зарурӣ, ахбору навгониҳо ва ба ин васила мусоидат намудан дар тарбияи ахлоқии ҷомеа, ташвиқу тарғиби анъанаҳои миллӣ, фарҳангию таърихӣ ва махсусан тарғиби дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ саҳми назар аст мегузорад. имрӯз дар кишвари соҳибистиқлоли мо нашрияву маҷаллаҳои гуногун фаъолият менамоянд. бештари ин маҷаллаву рӯзномаҳо агар дар масъалаҳои гуногун матлаберо чоп намоянд, аммо қисме аз онҳо барои кӯдакону наврасон афсонаву ҳикояҳоро ба нашр мерасонанд. маҷаллаҳои Чашма ва Офтобак бештар барои кӯдакону наврасон мавзӯъҳои гуногунро ба таб мерасонанд. ҳамзамон ҳафтаномаи Зангула низ барои кӯдакон ҳикояву афсона ва дигар мавзӯъҳои шавқоварро рӯи чоп меорад. маҷаллаи дӯстдоштаи кӯдакону наврасон Чашма аз соли 1986 инҷониб фаъолият мекунад. маҷалла моҳи як маротиба бо теъдоди 1500 нусха нашр гардида ба муассисаҳои томактабӣ ва миёнаи кишвар дастрас мегардад. маҷаллаи